ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, шумо айни ҳол қарор доред дар канали Арзон TGK. лайкҳоро фаромӯш накунед, ҳатман дар канали Арзон TGK подписатсия кунед, чунки дӯстони азиз, канали беҳтаринай ва шумо аз нархи навои хонаҳои арзон бохабар мешавед. инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Меҳрбахш мебошад. хоб 5 сотиқ замин дӯстони азиз дорои 7 дар хона дорад. 7 дар хона гуфтагиай иваз карда мешавад ба ягон квартира ё мошин пешниҳод кунед. хона гирду атрофаш маҳкам. меҳмонхонааш 7 ба 260 мебошад. нотайёр 6 хонаи дигар 550 ба 270 мебошад. дар наздикияш мактаб, магазин, масҷид, медпункт ҳастай. нархша гуфтем 350 000 сомониш мега, боз арзон мешавад. ҳатман аз номи сомонаи мо Арзон TGK дӯстони азиз салом расонед. нигоҳ кунед, хонара бо диққат тамошо кунед. ин акамон беҳтарин камераш кардагиай. агар шумо дӯстон чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ранги ҳамин акамон яъне ки видеои хушуш кунед, роиш кунед, рекламаш мекунем. хоб дӯстони азиз, квартира гуфтем иваз мешавад ба аз шаҳри Ваҳдат ё ин ки ба мошини майда бошад. документош яъне ки 95% дорад. оби свет мушкилӣ нест. дарахтҳои мевадиҳандаам дорад, аз ҷумла дарахти себ, дарахти гелос, тут, зардолу, олуча, анор, челон ва хурмо ҳастай. нархша 350 000 сомониш мега. нархи беҳтарин дар шаҳри Ваҳдат гуфтем 5 сотиқ заминай 7 дар хонаи дӯстони азиз. 7 дар хона. дар рақами рӯи экранда рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастиш метавонед муроҷиат кунед. ҳамин акамон гуфтагия ки илтимос беҳуда занг назанед. харидори конкретне ки бошед, мисол маслиҳат ки баъдан метавонед занг бизанед, нархаш боз арзон мешавад. дӯстони азиз, марҳамат муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Арзон TGK салом расонед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Харангон, яъне ки дар пеши ҷамоат. хона беҳтарин хона, гирду атрофаш маҳкам, 2 дар хона дорад ва 4 сотиқ заминай. документош ҳамаш 100% ҳастанд ширӯйнар. хоб кухни баня, инай баняша ширӯйнар, инай гуфтагия ки баняша ремонти хуб ва замонавиам дорад. ошхона баня кухни дорад. нархша 220 000 сомониш мега. света мушкилӣ нест, ба наздикӣ об мешавад. хулас нархаш 220 мега. ина марҳамат дӯстони азиз, ҳозир медорем бисмиллоҳ карда ба даруни хона. инаи якум хонашай, иҷа калидоршай ширӯнар, иҷа калидоршай ва инаи даруни хонаҳай. нигоҳ кунед, хона ремонти азиз, касоне ки аз ноҳияи Варзоб хонахар бошед бо нархи арзон, инаи дуюмги хонаша ҳозир медорад. бардори азиз, рақамҳои 1289 рақамҳои расид ки ватсап дорад, тариқи рақамҳои ватсапшон метавонед муроҷиат кунед.
ва дӯстони азиз мегузарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ дар навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Данғара, яъне ки бульёни поён гуфтагиай. Се дар хона ҳастаи шерӯнар, масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай, баняи дарунӣ дорад ва дар наздикияш наздики роҳи калон, мактаб, магазин, мағоза, масҷид, беморхона ҳамаш дар наздикии хона ҳастанд. ҳуҷҷатош фақат қарор дорад гуфтагиай шерӯнар, документоша ҳуҷҷатоша пурра карда медиҳем. Хона потолок, монтаж, шкатур кардагӣ тайёрай. Свет ҳам дорад. ҷои обод мебошад. Нархи ин хонара 160 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар рақамҳои рӯи кунанда рақамҳои дастгир метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтар шумо аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. кадоме ки агар хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, дӯстони азиз, телефона баракӣ биқабен, камераш кунед, дар ватсаи мо партоед. дар муддати кӯтоҳ дар 4 ютуб канал реклама карда иншааллоҳ ки фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат квартирахар бошед, квартираи арзон дар шаҳри Ваҳдат дар автоцентр мебошад. Духонага масоҳати хона 41 квадратный метр мебошад ва дар сеюм ошӯна ҳастед. дӯстони азиз, холас ҳамин қадар маълумоти аниқ мо дорем. кадоме ки агар маъқултон шида бошад, метавонед дар рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. нархи ҳамин квартира 440 000 сомониш мегӯяд. дар автоцентр духонага 41 квадратный метр дар сеюм ошӯна ҳастаи шерӯнар. дар рақамҳои 239 33 88 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, дар кӯчаи Айнӣ, 5-ум ошӯна. духонага 49 квадратный метр мебошад дар 5-ум ошӯна шерӯнар. шаҳри Бохтар, гардиши стоматологияи вилоятӣ, кӯчаи Айнӣ. хона ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. барои нарх боз маслиҳат мешавад. нархи ин хонара 370 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар 5-ум ошӯна духонага 49 квадратный метр мебошад. дар рақамҳои 901 26 46 00 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. фақат шаҳри Ваҳдат гуфтагиай, яъне ки кӯчааш маълум нестай. ба касоне ки маъқул ношида бошад, метавонед адреси праша муайян кунед. шаҳри Ваҳдат духонага 45 квадратный метр мебошад. дӯстони азиз, хона гуфтагиай ки ҳамаи чиз дорад. хона дар сеюм ошӯна ҳастай. холодильник дорад, кухни гарнитур, телевизор дорад. хулоса ҳамаи чиз дорад. ба ҳама шоҳидош ҳастай, медора фақат зиндагӣ мекунед. нархи ҳамин квартира 320 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои рӯи экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Султонобод. дар хона ремонтҳои беҳтарин, яъне ки ремонти замонавӣ ремонт кардагиай. 6 сотиқ заминай. нархи ҳамин хонара 220 000 сомониш мегӯяд. гирду атрофаш маҳкам, дорои дар хона ва 6 сотиқ замин мебошад.
дар рақамҳоро экранда 911 88 27 қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ пости чорякорон гуфтагиай дар пушти пости чорякорон ай пост 500 метр хона, яъне ки то хонара 500 метр мебошад. хона аз ду хонаи 4 ба 3 иборат буда, як то калидори 2 ба 3 дорад ва як хоначаи адделно дар пушти хона бо ҷои хонакунӣ ҳастай ҳавли 3 сотиқ заминай. хоб дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам оби свет ҳам ҳастай. нархи хонара 310,000 сомониш мега. ремонтҳои нав, хонара нав сохтагиан, ремонтҳои замонавӣ дар рақамҳои охири 67-60 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ноҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати деҳоти рӯдакӣ. дорои 3 дархона мебошад бо 4.5 сотиқ замин. хона евроремонт кардагӣ, душ ҳам дорад ва ғайраҳо мебошад. шароити зиндагӣ кардан дорад. аз обу барқ ҳам таъмин мебошад. документҳош ҳамаш 100% ҳастанд. ремонтҳои замонавӣ. нархи хонара 230,000 сомониш мега. дар ноҳияи Вахш гуфтем ва ҷамоати деҳоти рӯдакӣ 3 дархонаи барак банияи дарунӣ дорад. дар рақамҳоро экранда 934 10 45 71 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастай дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Тоҷиксой 4 дархона ва 8 сотиқ замина. нархша 105,000 сомониш мега. хулоса хонар шикатур кардагӣ, дарш часпондагӣ ҳастанд. нархша 105 мега. марҳамат дар рақамҳои 35 60 90 90 қадим метавонед муроҷиат кунед. шерона навори мо ба охир расид. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. дастгири моро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешраи мост. худованд нигоҳбонтон бошад.